Давраи дар курсии вакили парлумон нишастанаш ӯ пайваста бо баҳонаи ширкат дар конфронсу ҳамоишҳо ба давлатҳои исломӣ сафар мекард, бо хоҷагону роҳнамоёнаш вомехӯрд, супоришҳои онҳоро мегирифт. Тибқи таҳлили маводи расонаҳо, Кабирӣ танҳо дар соли 2013 34 маротиба ба хориҷа сафар намуда, 139 рӯз берун аз ҷумҳурӣ қарор дошт. Бо ҳисоби миёна, фақат маблағи чиптаи ҳавопаймо барои ин сафарҳо, бе назардошти хӯрока, ҷойи истиқомат, раводид ва дигар хароҷотҳо, беш аз 31 ҳазор доллари амрикоиро ташкил медиҳад. Дар давоми соли 2014 бошад, ӯ 27 маротиба ба давлатҳои хориҷа сафар анҷом дода, муддати 112 шабонарӯз берун аз Тоҷикистон қарор гирифта буд. Суоле матраҳ аст, ки Кабирӣ бо кадом маблағҳо ин сафарҳоро анҷом медод? Аз ҳисоби ҷайби худаш? Албатта, миллионере, ки барои омадан ба ҷанозаи модар аз сарфи чанд доллар истиҳола кард, ҳаргиз чунин сафарҳоро аз ҳисоби худ анҷом намедиҳад. Пас маблағгузори ӯ кист? Ҳатман хадамоти махсуси кишвари ба мардуми Тоҷикистон маълум. Дар ивазаш Кабирӣ кореро мекард, ки барояш мушкиле надошт. Фақат миллат мефурӯхту ватан.